ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, боз ман як нуқтаи савдо ёфтам барои шумо ки нархошона арзон кардагиан. акция рафтестай борои фасони Дубай. Киртоора 200 сомон кардагиан духтаро. то охири навора тамошо кунед, боварӣ дорам маъқултон мешавад. Беҳад нархи арзонай. Ман рақамҳои телефони ҳамин духтарака мемонам. каседа доставка дар кор мешавад, марҳамат нависеншона бо доставкара мефаҳмонантона. иҷа бозори Корвон, тарафи Пажарка, дуюм дарвоза духтаро, якум ряди магазини шишагӣ, магазин рақами 100. салому алайкум дӯстони азиз, ман боз бо шумо тахминаи Али. имрӯз рӯзи беҳтарини ман, чунки имрӯз конференсия буд ва ман хело ҳам хурсандам, чунки аз ҷониби компания моро қадрдонӣ карданд ва мо чекҳои худро гирифтем, чеки бриллиантови директории ман ва инчунин аз ҷониби компания барои мо значок доданд. Мардум, ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам инчунин значоки ман ва аз ҷониби компания моро бо телевизори Samsung қадрдонӣ карданд. ту низ мехоҳӣ маълумоти олии ту, забондонии ту дар кор нест. танҳо дар хона нишаста орзуи худро бо тахминаи Али амалӣ гардон. мехоҳӣ? пас дар WhatsApp навис. чиро интизорӣ? навис. ҳоло ҳам дер нашудааст. орзуи худро амалӣ гардон ва зиндагиро хуш бубин. бейби 16 ина марҳамат духтаро, ина инҷада чӣ намуд абая, двойка, тройка, чизе ки мебинен, нигоҳ кунен, ҳамаш акция рафтестайшона. нархшон 550 сомон ира бинене. ино 800, 900, 1000 инам хеле нархҳо будан. ҳозир бошад акция рафтестай. марҳамат ира бинен, и двойкае бу духтаро ира бинен, чихе хушрӯ двойкаяй. ина марҳамат остинакушон бо кори дастӣ дора, тоза бори Дубай. нархшон 550 сомон шудагай. ина расветкоҳош. инчунин бо дигар намудоям ҳаст, оз дигарошам нишон метиҳам. иношам ҳардуша нишон тиҳен. ира бинен, ина ёшам хушрӯи бадан. духтаро ино абаяян. марҳамат боварӣ дорум маъқултон мешава, борошон хушрӯай, арзонай духтаро. ина иша бинен, чихе фасон. ина 550 сомон тоза бори Дубай. нархи беҳтарин духтаро. инора медонен ки чиқа қимат будан. ира бинен, ҳамаш кори дастӣ. аз инам чанд тарангай духтаро, чомнасини сери ва коричневӣ. марҳамат баъд бо ҳаста янаи модела хохушу духтагай раскришоннуяй поёнуш. а инам духтаро ду рангай, иям ҳамхел. баъдан ина ёра нишон тиҳен. ана ёшам хушрӯ. марҳамат духтаро, ёшам двойкаяй, абаяву кирта. мана кори дастӣ 550 сомон аксияда духтаро. мана ира бинен, чихе хушрӯ. беҳад нархи арзон. ана баъдан бо ҳаст аз ана ино. ё чандиян? ина духтаро, ана инош киртои абайния, иёям 550 сомон. то охири навора тамошо кунен. 200 сомона киртаям ҳастай. чихеле ки ман шумода гуфтум. ира бинен, чихе фасон. ҳамаш бори Дубай бо нархи дастрас. мана духтарако, боварӣ дорум маъқултон мешавад. нависеди духтаракда доставка доран. касе ки мехоҳад омада бо ай пеш бинен, бо нахстар мешавад, барое ки интихобшон бисёр ай духтаро иҷада. мана бо ай пеш ки омадед мепӯшен, мебинен, бо арзонам мекунанд. хулас мана духтаро бинен, чихе хушрӯ. ина двойка бо ҳаста иҷада киртакати. мана ин моделам ҳозир ман шумода нишон тиҳам. ира бинен, иям кори дастияй духтаро. мана нархшон 550 сомон тоза Дубай. аз и бо дигар рангшам ҳастай. инаи тёмнитаршая. баъд анаи сиёҳо, абаяҳои сиёҳ ҳастай. анаи модела бинен, софи пуштагӣ буд ку духтаро. ара бинен, чихе хушрӯ. барои ҳоҷияҳоям хушрӯвай. ина барои духтаро. марҳамат иям 550 сомон шудагай. и абаяра хушрӯгиша бинен, гап нест.
беҳад нархи арзон. Марҳамат духтаро. Ана бо барои оҷиао дигар намудошам ҳаст. Иношам нишон метам, интихобшон беҳад зиёда духтаро. Мана иша бинед хушрӯ. Ишам ҳамин нархе. Ишам 550 сомон духтаро. Баданаиш двойка. Мана фасони бад. боварӣ дорам маъқултон меша духтаро. Качествошонам хушрӯбай. Баъд фасоношона бинен. Ҳамаш вишивкаяй. Диден? Дигар ҷода нест ин намудо ин нархҳо. Беҳад нархи хуб гуфта истаи хоҳарак. Барои ҳавай нақстарш ки ай пеш омада бинен чизошона пушаймон намешавен. Инаиёшам двойкаян. Абаяву курта. Мана духтаро айям расветка ҳастай. Аз ду тараф ҳамхе жемчуг омадагиай. Мана куртошон катим қа хушрӯ рангошонам хушрӯай. Материалошон да гап нест. Материалошон фасони бадай. Мана иш бу дигар модел. Охи бовар кунен бор беҳад бисёрай. Моделҳои фасон бисёрай духтаро. Иша ишда хушрӯай, иша ишда. Ҳамаш бори Дубай. Ина духтаро бори Дубай бо нархи арзон хоҳен. Назди ҳами хоҳарак биёен. Иям ҳамин нарх шидагай. Ана иша бинем бо. Чихе фасон. Ана ба духтаро аз ин тарафам ҳамаш намихе дубайский абоёи фасон. Мана бинен. аз як бор нишонтон метим. Намихе сангчадор. хушрӯвай ванилин ранг. ҳамҷош ҳамаш сангчадора. рангаш фасони бадай. марҳамат ин тарафа бинен. Двойка ҳастай. тройка ҳастай. баъзео шарф доранд. Мана инора бинен. кори дастӣ ҳамаи ҳамин акция рафтистай. ҳамаи ҳаминода бо нархи арзон пешниҳод шудагиай духтарако. марҳамат фурсат аз даст надода биёен. бо нархи арзон гирен. 550 сомон. ира бинен охи аҷоибот хушрӯвай бо духтаро. ҳамаш фасон. вай пеш ки омадед маъқултон мешавад духтаро. барое ки хеле бор дар дигар ҷо нестай. бо ин нарх. мана як бор ҳамин сиёҳа нишон метиҳен. хе ба қад бинан. кирташ катяй? ина абаяяй. духтаро ира бинен. чихе хушрӯвай. ҳамаи чи кати мепӯшӣ. аз ин чанд рангай. мана ҳамино рангои ҳаминая. баъд ҳаст анаи модело. духтаро чӣ хеле гуфтам интихобшон беҳад зиёдай духтаро. пушаймон намешавен. ҳангоми дидан бо дига хелай. як бор дигар такрор мекунем. бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза якум ряди магазинҳои шишагӣ мешава. магазини рақами 116. ма рақамҳои ватсапшона мемонам. чизе ки намефаҳмед марҳамат хучонда бинависен. бо маълумоти бештара аз хучон гирен духтаро. мана ина духтаро ҳамун куртое ки гуфтум то на 200 сомон шидагиай. ира бинен чи хе хушрӯча аҷоибот. фасонош дам гап нест. марҳамат аз ино бо сафедчам ҳастая. инаи тарафа бинен духтаро. ҷада чандта модел дора. духташ ҳамаш ҳархелаяй. паплини тозаян. моделошам қа хушрӯаяй пеш духтаро. ира бинен фасонош ҳархелаяй. мана 200 сомон. баъдан бо барои ҳоҷиаҳо низ ҳастай. намиёям ҳамаш 200 сомонӣ шидагиан. то охира анамин куртоҳо ҳамаш 200 сомонӣ духтаро. марҳамат бо нархи арзон. манамхе куртоҳои фасона метавонен ки омада харен. мана ишам озима шумода нишонтим. иша бинен чихе хушрӯ тофт. дар назарам барои аввал гуфтам шумода ҳамин моделша нишонтим. ина 200 сомон. капюшон дорай. марҳамат борошон да гап нест. борошон хушрӯ. муҳим он ки арзон. марҳамат инаини хел ваёям ҳастай.
шубачоям ҳастай. Ино чандай хоҳарҷон? 2800 сомон бинен. Чӣ фасон. Баъд кардиган будурана. Ё чандиян? 450 сомонам кардиганои ғавсаки ангурка доранд духтаро. Халат чӣ? Инаҷода бо киртаву ҳар намуда боракои хушрӯам ҳастай. Ё чанда? 350 сомон киртову ҳастай. Баъд бо абайяҳои намуду зимистона. Ино чандиян? 1200. Ино 1500 сомоно, ҳози 1200 шудагияй духтаро. Метавонен биёен бо айпеш бинен. Ё шамамхе ҳамаш кори дастияй. Мана тоза бори Дубай. Мана айпеш қахушрувай духтаро. Марҳамат. интихобшон хеле ва хеле бисёрай. Хеле зиёдай. Ира бинен охи чӣ хушрӯ. Устинакуш. Материалшам фасон. 1200 додистиян духтаро. Абайёи 1500-ара.